ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC 300 муҳориба барои камарбанди BMF байни соҳиби камарбанди BMF Ҷастин Гейҷ ва довталаб барои ин камарбанд Макс Холлоуэй ба анҷом расид. Ин муҳорибаи 5 раунда буд ва қариб ки тамоми 5 раунд идома дод. 1 сония то охири муҳориба, яъне дар 4 дақиқа ва 59 сонияи 5 раунд, Холлоуэй бо як зарба Ҷастин Гейҷро ба нокаути вазнин равон кард ва ҳамин гуна ғалабаи дурахшонтарин ба даст оварда камарбанди BMF-ро соҳиб шуд. Ҳамчунин яқин гуфта мешавад ки ӯ соҳиби $300,000 бонус мешавад. муҳорибаи пурраи онҳо ва дигар муҳорибаҳои турнири UFC 300-ро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграми мо дар якум комментарий закрепид шуда. ҳозир бошад суханҳои Холлоуэй баъди муҳориба. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. пеш аз ҳама, кафкӯбӣ ба Гейҷи, ҷангвари ваҳшии ҳақиқӣ. ӯ ҳама чизро дар байн монд. ӯ аз ин ҷанг ягон фоида намедид, лекин ӯ ин ҷангро барои шумо қабул кард бачаҳо. биёед барои ӯ кафкӯбӣ мекунем. хонумон ва ҷанобон, ман бо яке аз хатарноктаринҳое ки дар ин намуди варзиш ҷангидааст. гирифтани ин камарбанд ба ту максималӣ мувофиқ аст. вақте ки 10 сония то охири ҷанг монда буд, ту ӯро ба ҷанг даъват кардӣ. ту маркази майдонро ишора кардӣ ва Ҷастин Гейҷро ба хоб равон кардӣ. ин яке аз баромадҳои махсусе буд ки ман дидам. бояд гӯем ки ман ҳамонам, ман BMF-и ҳақиқиям. бачаҳо, дар ин ҷо Топурия қарор дорад, ки аз ман дар вазни ним сабук гурехта истодааст. ба ӯ гӯяд ки дар шартнома имзо гузорад. фарқ надорад Испания, Гавайи, куҷое ки набошад. ва ҳатто Ислам Махачев, ки аз ҳимояи камарбанд зидди ҷангварони вазни ним сабук машҳур аст. ман дар ин ҷоям ва ман тайёрам. макс, такрор мекунам ки ин яке аз баромадҳои махсусе буд ки ман дидам. бисёриҳо мегуфтанд ки қувваи зарбаи ту кам аст, лекин ту бокс, ҳаракат, таҷрибаи худро истифода бурда ҳамаи чизро дар байн мондӣ ва ана натиҷа. эҳтироми ман ба ҳамаи шумо, ба Дана ва Хентер, ки ин муҳорибаро ташкил карданд ва ба шумо бачаҳо BMF-и ҳақиқиро нишон доданд. барои ҳамин кадом вазне ки набошад, ман гладиаторам. ба ман фарқ надорад, танҳо шартнома диҳед тамом. макс, умедворам ки ту чиз мехостагиятро мегирӣ, чунки кадом ҷанги унвоне ки ту хоҳӣ, ту арзандаӣ. ман $600,000 бонус мехоҳам. ин муҳорибаи шом ва баромади шом буд. пулҳоро тайёр кунед. хонумон ва ҷанобон, яке аз беҳтаринҳо дар ҳама замон.